Ина мошинчаи ма, ина мошини ма, ина балонош. Иниҷа, бародаро, телефони ма буд, дизидиян. Мошин дар ҷангал буд, як тоҷик рафт тамошои сусу бачаҳо рафта, намедонам, кадомиш гирифта, кадоми гирифт, нагирифти, баъд дар чизи афат зад. Куркам дар иҷа буд, куркама дизидиян. Э, бимрем, беномусо! Э, зани шумори тоҷик мардантон бе! Ох, монда иҷа сӯхта мурдесем, шумо наху пад. Бародарои азизи ман, ҳама каса созен, тинҷен. Сториси гузаштара дидем, бародаро. Ҳоҷи Маъруф монда, акай бародармонай. Хулоса, ҳамин ҳодисаи нохуш рух додагиай. Худованд аки худшон соз бошанд, ши Худованд худшон нигаҳ дора. Мошин пошин, ҳамаи чизо, гуфти гапҳо ерунда. Саломатии хуба ёфта намешавад, ба як хайре ҳам шидан. Хулоса, бародаро, бачакҳоам, гуфти гапҳо, камбағал бачаанд, аммо ака сбор кардага барои мошина соз кардан. Бародарои азизи ман, ита кадомит аз барои Аллоҳ метавонӣ партофта бо парто, як сима, 1 рубла, 10 рубла, мушкили якдигарам мардак дар ғалибия осон куна, коршон буд шавад. Ва ман боварӣ дорам, бародаро, шумо мардбачаин, дастгирӣ мекунен, як чишмтона бизихен, як ёрдами хуб кунен, ҳамизи бор маҳкам шаванд, бародаро аз мушкилишон бибурӯянд. Худованд ҳамата нигаҳ бидора боқӣ. Бародаро, эҳтиёт кунед. Ай роҳ биромада, ай рафта. Астағфируллоҳ. А? Видео кардам. О. Ёбана жизнь, номера.